Салом алейкум мухлисони канали Тоҷи Гитара. Инак вақти дарси дуюми мо расид, дарси навбатии мо. Дар ин дарси дуюм мо бо аккордҳои асосие ки барои навохтани гитара заруранд бо онҳо шинос мешавем. хуб, мегузарем ба қисмати дарс. хуб, як бори дигар салом алейкум мухлисои азиз. инак вақти дарси навбатии мо ҳам расид ва чӣ хеле ки дар дарси пеш мо маслиҳат карда будем. имрӯз мо шумо дар бораи аккордҳо суҳбат мекунем. хуб, худи мафҳуми аккорд чист, барои чӣ лозим, чӣ гуна истифода барем ва имрӯз ба шумо се аккорди асосӣ ки ҳар як гитарнавоз дар оғози омӯхтани гитара аввалан ёд мегирад, ҳамон аккордҳоро ба шумо пешкаш мекунем. мухлисои азиз, ҳамаи мо шумо калимаи аккордро фаҳмидагӣ ҳастем, вале шояд ягон касе надонад ки худи аккорд чӣ маъно дораду дар гитарнавозӣ барои чӣ лозим аст. хуб, аккорд чист? ҳама мо медонем дар мусиқӣ 7 нота вуҷуд дорад. до, ре, ми, фа, сол, ля, си. хуб, аккордҳо ҳам ҳамун хел 7 аккорд вуҷуд дорад. до, ре, ми, фа, сол, ля, си. ҳозир ба шумо як бурак тақдим мекунем. хуб, до, ре, ми, фа, сол, ля, манайнаш си. ин буд аккордҳо, яъне ки чанд нотае вуҷуд дорад, аккордам ҳамон қадар. дар гитаранавозӣ аккорд бисёр чизи муҳим аст. бе аккорд гитар навохтан намешавад ва яке аз сабабҳои он ки барои чӣ гитара дар миёни мардум ин қадар машҳур аст, ин ҳамон имконияти навохтани байт ба воситаи аккорд. масалан, дар дигар асбобҳои тории мусиқӣ аккордқапӣ ба фикрам ки вуҷуд надорад, фақат дар гитар. яъне ки шумо гарчанде агар масалан шунавоии мусиқӣ ҳам надошта бошед, бо воситаи аз ёд кардани аккорду қапидани он шумо метавонед ки гитар навозеду суруд хонед. барои ҳамин гитара бисёр асбоби мусиқии машҳур аст. ҳамин имконията метиҳад. яъне шумораи нота ва шумораи аккордҳо, ҳатто номҳои онҳо ҳам мувофиқат мекунанд. аккорд ин худи ҳамон нота аст, фақат дар се овоз. ҳамин хел агар фаҳмонем ба фикрам ки фаҳмотар мешавад. онҷа хайр баъзе мафҳумҳои мусиқӣ ҳастанд ба мисли терсияву гармонияву дигар. ман ҳаракат мекунам ки шуморо аз ҳамин қинниҳои мусиқӣ, яъне наҷотиам нигаҳ дорам шумоёнро, то ин ки мақсади мо дар мусиқӣ профессионал шудан несту, мақсади мо ёд гирифтани навохтану сароидани сурудҳо. ҳар як аккорд дар гитара ҷои муайяни худашро дорад. яъне шумо дар катакчаҳо, хоначаҳо ё ин ки лад, дар ҳар як лади гитара торҳои муайянро меқапед ва аккорди муайянро шумо аллакай садояшро баровардан метонед. пеш аз оне ки ман ба шумо аккордҳоро нишон медиҳам, мухлисои азиз, як чизи муҳимро ман бояд ба шумо фаҳмонам. ҳар як аккорд ду нав дорад, ду хел мешавад. чӣ гунае ки мисол гӯем, ҳар як танга ду паҳлӯ дорад, ҳар як аккорд ду хел мешавад. аккорд мешавад минор, аккорд мешавад мажор. мана ҳозир ман нишон медиҳам, шумо худатон фикр карда гӯед ки фарқияти минору мажор дар чист. мана нигоҳ кунед. мана ми минор, ҳамон аккорди ми, лекин дар шакли мажор. ё ин ки ля минор, ё ин ки ля мажор.
масалан ре минор, ре мажор. хоб фарқияти минору мажор дар чист? Садои минор садои зиқӣ, ана садои мажор садои хурсандӣ. хуб, одатан дар байдое ки мо шумо месароем, дар байдои писандидаҳои мо аслан аз 3 то 4 аккорд вуҷуд дорад ва масалан агар байди зиқӣ бошад, таҷриба нишон медиҳад 2 аккордаш минор аст, 1таш мажор. ана дар байдое ки масалан байдои энергични, хурсандӣ, байдои висёлида аккордои мажор аз аккордои минор зиёдтараканд. ман ҳамин фарқияти минору мажор. боз як мисоли дигар, масалан аккорди до шакли минор, садои зиқӣ. ана аккорди до дар шакли мажор, яъне ки хеле садояш хурсандовар гӯем. мана мехелин ҳар як аккорде ки ҳаст, до, ре, ми, фа, сол, ля, си, 7 аккорд, ҳамаш ду шакл дорад, яъне гӯем ки 14 аккорд. мо шумо бояд 14 аккордро навохтанашро ёд гирем. ҳамин қадар дорад гитара. 14 аккорда қапиданаша ёд мегирем, бой задана ёд мегирем, машқ мекунем, таҷриба меомӯзем ва метонем аллакай гитара навозену сурудои худтона хонем. хуб, барои такрор. 7 нота вуҷуд дорад, инчунин 7 аккорд. аккорд чист? аккорд ин нота дар 3 овоз. ҳар як аккорд 2 нав дорад. шакли минор ва шакли мажор. шакли минор садои зиқӣ, шакли мажор садои хурсандӣ. анамин чизора бародарои азиз ба ёдтон гиред. хуб, акнун мегузарем ба қисмати омӯхтани аккордо. имрӯз бародарои азиз ба шумо 3 аккорди асосие ки ҳар як гитарист, ҳар як гитарнавоз дар оғози навохтани гитара ёд мегирад, ҳамон 3 аккордро ба шумо нишон медиҳам ва номҳои иноам муҳиманд. шумо бояд на фақат худи аккордро, балки номи ӯ ҳам ба ёдатон гиред. боз аккордо ҳам номи русӣ доранд, ҳам номи лотинӣ. инашам хайр бо дар давоми дарсҳо бо мефаҳмонам. хуб, якум аккорд аз ҳама аккорди осонтарин ба ҳисоб меравад. аккорди ми минор, ё ин ки дар лотинӣ аккорди е. дуюм аккорд аккорди ля минор, ё ин ки дар лотинӣ аккорди а. сеюм аккорд аккорди ре минор, ё ин ки дар лотинӣ аккорди д. хуб, акнун разбори ҳамин аккордҳо, тарзи қапидан якта ба якта. нигоҳ кунед бародарои азиз. якум лат, дуюм лат, сеюм лат ва ҳамин хел давом медиҳем. аккорди ми минор, ё ин ки аккорди ем чӣ гуна қапидан мешавад, тарзи дуруст қапидани ҳамин аккорд. чӣ хеле ки мо дар дарси гузашта гуфта будем, шуморидани торҳои гитара аз поён оғоз мешаванд. 1 2 3 4 5 6. хуб, ҳисоб мекунем. якум катакча не, дуюм катакча, аз поён торҳои 5 ва 4 бо ду чилик, чилики беном ва чилики миёна. чӣ гуна меқапем? албатта нарчилик ҳам дар қапидани гриф нақши асосиро мебозад. нарчилик ин яъне такяи шумо мешавад. шумо бояд қисмати пушти грифи гитараро ба ҳамин чиликатон бояд дуруст ва мустаҳкам қапед. агар ки
ҷои нарчилик нодуруст бошад, аллакай чиликҳои шумо бозӣ мекунад ва торҳоро нодуруст меқапанд. Чӣ гуна меқапем? Мана нарчилик аз пушт меояд, як камакак қисмати нарчилик аз гриф болотар мешавад ва мана ҳамин тарафи кафи дастатон дар зери гриф мебиёяд. хоб барои мустаҳкам наҷумидани худи дасту грифи гитара ва ҳамин ду чилик ангушти беном ва ангушти мобайн меоянд ба торҳои 5 ва 4. чилики миёна дар дуюм катакча ба тори 5 ва чилики беном дар тори 4. аҳамият диҳед ки ягон чилики шумо дар болои анамин оҳанако набиёяд. барои чӣ? бинед, ман дар болои оҳан мемонам. дидед? садои тор аллакай нобурро мешавад. хоб агар дар худи хонача қапем, аллакай садо бурро мебарояд. як бори дигар ҳамагӣ ду торро дар дуюм катакча, дар дуюм лад мо меқапем ба анамин ду чилик беном ва ангушти миёна ё ки ангушти байн. хоб нарчилик аз пушти гриф, кафи даст ба анамин паҳлӯи кафи даст зери гриф ва ду чилик дар дуюм катакча хеле мебиёяд. боз як чизи дигарро бояд фаҳмонам, бародарои азиз, ҳангоми қапидани торҳо ҳаракат кунед ки ҳамин ду чилике ки торро меқапад ё се чилике ки торро меқапад дар дигар аккордҳо, ҳаракат кунед ки ғайр аз ҳамин торҳо ягон паҳлӯ, ягон ҷониби чилики шумо ба дигар торро нарасад. барои ин кор чӣ кор кардан лозим? шумо бояд торҳои гитараро дар гриф дар кунҷи 90 градус қапед. мана масалан агар ин грифи гитара бошад, чиликҳои шумо бояд ки на ихел каҷала, на тарафи боло, балки ба кунҷи 90 градус рост биёяд. агар ки ҳамин хел ки омад, яъне шумо ғайр аз ҳамун торҳои даркорӣ дигар торҳоро намеқапед. аллакай ин дар садои хуби гитара хеле нақши калонро мебозад. ман анаме хел вақти қапидам, бинед ки тори даркориро қапидаму ба дигар торҳо чиликҳо намерасад. агар ки нодуруст қапем чӣ мешавад? ман дар кунҷи 90 градус неву камтарак каҷала қапидам. кани бинем ки садош чӣ хел мешавад. дидед? аллакай мана ангушти беном дар сеюм тор расида истодааст. дидед? дар садои гитара халал мерасонад. аллакай садо нофораму пасту умуман садое ки ба мо дар кор нест, анамхелин садо аст. агар ки дуруст қапидем, ҳар як тор бояд бурро садо диҳад. манамхел. хоб ҳамин қоидаҳое ки фаҳмондам, албатта дар дигар аккордҳо ҳам даркорӣ ҳастанд. ин қоидаҳоро риоя кунед. албатта қоидаҳо чист? яъне такяи нарчилик аз пушти гриф ва нарасидани ангуштон ба дигар торҳои ғайри лозимӣ. шумо бояд фақат торҳои лозимиро қапед. хоб ин буд шиносоӣ ба якум аккорди em ё ин ки аккорди ми минор. боз як бор дигар дуюм катакча, чилики беном ва чилики байнангӣ дар торҳои 5 ва 4. дуюм аккорди лозимӣ, дуюм аккорд ля минор ё ин ки am чӣ гуна бояд қапида шавад? дар ин аккорд аллакай се чилик, ба воситаи се чилик мо аккордро меқапем. ҳамин аккорди em фақат як тор поён мефарорем ҳар дуи чиликҳоро, яъне 5-4 неву ана 4-3-ро меқапем. ҳамин тарзе ки мо аккорди emро қапидем.
ҳамун кунҷи 90 градус, ҳамун такяи нарчилик, ҳамун такяи кафи даст дар зери гриф, вале дар якум катакча бо чилики ишоравӣ мо боз дуюм торро низ бо ҳамун қонунҳо меқапем. мана хоб як бори дигар манаму дар ми як тор поён фаромадем, бо чилики ишоравӣ дар катакчаи якум тори дуюмро мо меқапем. се чилик аккорди ля минорро ё ин ки аккорди амро меқапад ва садош ҳамин гуна аст. боз як бори дигар якум катакча тори ду чилики ишоравӣ, дуюм катакча тори чор чилики байн, чилики миёна, боз дар дуюм катакча чилики беном тори се. мана ҳамин гуна. сеюм аккорди асосӣ, сеюм аккорд, аккорди ре минор ё ин ки dm, номи лотиниш dm. ин аккорд дар қапидан нисбатан назар ба em ва am, яъне ки ми минор ва ля минор, нисбатан қимтар аст, лекин ҳама чиз аз одат вобаста аст, аз машқ кардан гиред. хоб мушакҳои чиликотон меёза ва қапиданаш осонтар мешавад. фақат натарсем вақте ки якум бор нашуд, натонисте қапидану садои безеб баромад, роафтода нашавед, дилтон намона. ҳама кадом гитаристе ки ҳозир ҳаст дар ҳамин ёд гирифтани ҳамин аккорд аввалан заҳмату азоб мекашид, лекин тоқат карда мана имрӯз менавозам. шумоам метонем ба мисли ҳаваё ёд гиреду навозед. хоб чӣ гуна инро мо мехонем? ҳамун қонунои нарчилик ва кафи даст зери гриф ҳамун гуна. албатта инро риоя кунед ки нарчилик нафарояд пушти гриф ягон ҷо наравад ки қапидани аккорд ғайриимкон мешавад. дардам кунад дастотон агар ё ин ки чиликотон то хоначаву катакчаи даркориро нараванд. агар нараванд ҳам шумо ҳатман албатта ҳеҷ гоҳ ҳамин қонуни такяи нарчиликро фаромӯш накунед ва онро ҳамеша риоя кунед, ҳамеша. хоб чӣ гуна қапида мешавад? нарчилик дар такя, кафи даст зери гриф дар такя, чилики ишоравӣ якум катакча, якум лад, якум тор, чилики миёна дуюм катакча, сеюм тор ва чилики беном сеюм катакча, дуюм тор. мана ҳамин гуна. қонуни кунҷи 90 градуси чиликҳо ҳатман дар ин ҷамъ бояд риоя шавад. тарзе қапед ки дигар чиликҳои шумо ғайр аз торҳои лозимӣ дигар торҳоро умуман нарасанд. ҳангоми репетитсия, вақти ёд гирифтан, ҳангоми тамрин шумо метавонед аввал саросима ношуда, аввал дуруст қапед чиликотона, метавонед ба дасти ростатон ёрдам кунед. масалан каҷала боша метавонед камтар рост кунед, ё ин ки агар ки то сеюм катакчара нараванд натарсе, манам гиред ба ду чилики дасти ростатон камтар ёзоне чиликтона исо ҳам ҷои даркорӣ биёренша. яъне ки ҳангоми ёд гирифтан аз аввал бояд, аз ҳамон мадди аввал чиликҳои шумо бояд торҳоро дуруст қапанд. ҳар як тор бояд бурро садо диҳад, бурро. ягон проблемаш бояд вуҷуд надошта боша. мухлисои азиз, манам хеле яъне мухлисои азиз, қапидани аккордоро ман ба шумо нишон додам. барои чӣ ин се аккорд аз ҳама муҳиманд? якум он ки қапидани ин аккордо нисбатан ба дигар аккордҳо хеле осона. як
дуюм ки бо мувофиқат бо сочетанияи ҳамин се аккорд шумо метавонед қариб 500 байт зиёд хонед. Якум байде ки шахсан ман меомӯхтам ёд мегирифтам, яке аз якум байдо дана байди чорҷавони устод шодравон устод муборакшо буд. Анамин се аккорд вуҷуд дорад дар ҳамон байд. ман камтарак замзама мекунем барои мотиватсияи шумо донед ки машқ кунед, ҳамин се аккорда ёд гиред, аллакай метавонед ҳамин байда хонед. равон шудам чорҷавон, ҳар чор гирифтан камон, онҳо шудан пурармон, ё мавлон, ё мавлон, ё мавлон. Lay lay la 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 lay la lay la lay lay la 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 lay la lay la lay la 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 lay la lay la lay la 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 lay la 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 lay. Мана бинед ки ҳангоми замзамаи ҳамин суруд ҳамин се аккорде ки ба шумо нишон додам ҳаминоро фақат қабидам ва ба мисли ҳамин 100 байди дигар зиёд. акнун якчанд тавсия барои гузаштан аз аккорд ба аккорд. дар ҳамин гитаранавозӣ, дар ёд гирифтани навохтани гитара ҳамин гузаштани аккорд ба аккорд камакак мушкил аст. лекин боз таҷриба ва боз як бори дигар таҷриба. яъне вақте ки мо дар як аккорд ҳастем, ҳамаи қонунҳоро риоя кардем, чиликҳо ҳама дар ҷои дуруст ҷойгир шуданд, хоб вақти гузаштан дар аввал вақте ки ёд мегиред, чихеле ки дар дарси гузашта гуфта будам, ҳатман ҳамеша саросема ношуда бояд кор кунем. яъне ки манам хел қапидагиен шумо фарз карем аккорди ем ё ки ми минор ва саросема ношуда нигоҳ карда ду чилика мо мондем ба тори 4-3 ва чилики ишоравиро мондем дар якум катак дар тори 2. манам хел мана ми саросема ношуда қапидем то ки дасто одат кунанд. қапидем то ки дасто одат кунанд. ҳамин гуна мегузарем ба аккорди ре минор. саросема ношуда меқапем, дуруст қапидем ва навохтем то ҳамон замоне ки чиликҳои шумо одат мекунанд. вақте одат ки карданд, бародарои азиз, баъд метавонем камтарак суръаташа зиёдтар кунем. оҳиста оҳиста. ҳеҷ вақт гитара саросемагира нағз намебинад, бетоқатира нағз намебинад. шумо ҳамеша бояд пуртоқат бошед. як тавсияи дигар, бародарои азиз, бисёри навшогирдон ҳангоми аз аккорд ба дигар аккорд гузаштан ба як хатогӣ роҳ медиҳанд. масалан дар аккорди ем агар нарчиликашон, такяи нарчиликашон дуруст бошад, дар қапидани дигар аккорд аллакай мумкин ки аз таҷрибаи кам бошад ё ин ки аз сабабе ки чиликҳошон ҳоли одат кардагӣ нестанд ба гитара, ҳамин нарчилик мефарояд меравад ва аллакай позитсияи дигар ангуштон дар грифи гитара нодуруст мешавад. вақте ки такя нодуруст бошад, аллакай шумо қонуни кунҷи 90 градусам риоя карда наметавонед ва хоҳед нахоҳед, агар шумо ғайр аз тори лозимӣ, тори даркорӣ, дигар торҳо ҳам меқапед. ба ҳамин хатогӣ роҳ натиҳед, барои ки манефини садои нофорам мебарояд аз гитара ва чанд қай ки машқ ки накунем, агар такятон нодуруст бошад, ҳамин садо шумо дигар ягон илоҷ намеёбед, ягон роҳи гурез дигар нест. барои ҳавай қинам бошад, дар аввал ҳаракат кунед, манам ин нарчилик ҳамеша дар гриф ҳамчун такягоҳи шумо бошад. ин такяе ҳаст ки кафолат медиҳад, яъне гарави дуруст қапидани торҳо дар катакчаҳо бо дигар 4 ангушт.
ҳатман қонунҳоро риоя кунед. Аввали ёдгирӣ ҳеҷ вақт аз ҳамин қонунҳо чарх напӯшед. мана биёред як хулоса мекунем як бори дигар. хоб имрӯз мо шинос шудем ба мафҳуми аккорд, фаҳмидем ки аккорд ду нав мешавад, минор ва мажор. бо се аккорди асосӣ мо шинос шудем. як бори дигар: ми минор ё ин ки ем, ля минор ё ин ки ам ва ре минор ё ин ки дм. хоб мухлисои азиз, дар ҳамин мо дарси навбатии худро ба анҷом мерасонем ва дар дарси оянда ба шумо навохтани як бойро дар гитара ман ба шумо муфассал баён мекунаму нишон медиҳам. хайр мухлисои азиз, то дарси оянда саломат бошед. چکچکی بارانی بهار شیرین است، دریا دارم تو را شد بیدار در دل غمی برینم از ناز لال ازان شد بیدار در دل غمی برینم از ناز لال ازان. чихеле ки дидед, дар ҳамин замзамаи ҳамин суруд се аккорде ки ман ба шумо нишон додам дар ҳамин суруд ҳастанд ва агар ки шумо ҳамин аккордоро ёд ки гирифтен, шумо метавонед ба осонӣ ҳамин суруди беҳтарини Далер Назаровро метавонед шумоям баъд дар оянда сароед. Саломат бошед мухлисои азиз, то дарси оянда.